ҳамдиёрони азиз, як нархнавои гелоса боз аз Ленинград аз як ва нишон метам ба шумо аз як ларокча 850 рубл. И ба тоҷикӣ чанд пул мешавад додарҷон? Тахминан 90 сомонӣ мешудааст. Моли куҷо аст ин? Ин моли куҷо аст? моли Туркия. ҳамдиёрони азиз, мо имсол аз Туркия ниҳолоша овардем, боз мебиёрем. ха ин гелос ҳам бори ширина, ина бинед, ҳам калон. Анеқ моли Туркия бачаҷон? Ина бинед, мо имсол боз заказ қабул кунед, ҳамин гелосе зури зур мебиёрем да шумо. Ина бинед, ина мехӯред, лабот мечаспад ба худо. Инаш сифаташ пастар 790 сомон. Майдатар. Инаш чанд пул? Инаш ҳардуш як. Зардоли куҷо ай? Зардоли Ирон. Эрон? Ирон ва дигар. Не. Ай армян. Инаш армян. Зардолитон 450 сом. Тоҷики хати чанд пул мешавад? Тоҷик хати 50 сом бахари. 50 сом? 50 сом зиёдтар мешавад. Оли ва чи, ани вингерка. Вингерка армян. Чанд пул мешавад тоҷик хати? 50 сом мешавад. 50 сом мешавад. Душанбе ба ҳамин венгерка рехта хобай 50 дирам ягон кас намегирад. Намегирад. ҳамин қадр зора мекунем 50 дирам одамон намегиранд. ин ин анҷира бинед, ҳар якташа яктаги упаковка кардааст. Упаковка бинед. Анҷири куҷо? Анҷири турк. Як донаш 150 сом? Як дона анҷир чанд пул мешавад ба тоҷикиш? 18 20 сом. Як дона анҷир 20 сомон. Айн анҷиро мо ниҳолашо мебиёрем ку. ҳамдиёрони азиз, мана ҳамин анҷиро мо ниҳолаша овардем. Боз заказ кунед, бо мебиёрем ай Туркия. Туркия ниҳолаша Душанбе овардем. Ана ино чанд пул ин шафталои куҷоин? Ӯзбекистон 280. Дидам 280 сум, ин 20 сум, 24, 30 чанд сомон. Ин ай куҷо ана ин хушрӯй? Озарбайҷон. Ваяш чи ана вай калон. Калон шо турка. Турк 650 сум. Она халеша мо ниҳолаша мебиёрем аз Туркия. ин ноки беҳтарин номаш Аббат гуфтед? ин чанд пул килош? 380 сум. ин чанд пул мешавад? 45 сомон. Аббат. инашам заказ кунед, мебиёрем. фақат шумо ниҳола заказ кунед, ман овардам мегирам. ҳозир мегузарем дигараша. ин моли куҷо? 450 сом. ана ин шафтало Туркия. инашам мебиёрем. оварда будем имсол. мегузарем дальше. ангуратон кишмиш медодарҷон? моли куҷо? Турк. ане мо ангур зураша овардем Душанбеда. ин зураша овардем мо. шафтолитон шафтоли куҷо? ана ина? Шафтоли Крим. Крим? чанд пул бай? 580 сум. тоҷики хати 65 сум. ки додарам пули тоҷикия ба русид моментан намегардона. и чи номаш? Галубека. тоҷики хати чанд пул? Тоҷик хати 1100 сомонӣ. 100 сомонӣ. ҳамин галубика ман агар ёфтам ниҳолаша мебиёрам ҳатман. ҳамдиёрони азиз, мана дидед? мана галубика бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бениҳоят ба маза аст, бовар кунед. ман ҳамин анҷири дар пеши шумо якчара харида хӯрам. айлаш шумо фаҳмед ки ҳамин анҷири мана ҳамшаҳрӣ будам ва ҳамтугиред гуфтан анҷира. додарҷон, раҳматулла. раҳмат. ман группа ба мепартом. бачаҷон, интернет ба. номатон чи шумоя? Захриддин. хонатон куҷо? кӯҷан? бачаи хуҷан буданд. ана бинед. ҳозир мехӯрам, ман мегӯям чӣ хел. турки анҷир ки ман мебиёрам ниҳолашро. ана бинед. Ты хочешь сама? мешавад. Не, давай лучше тогда вот эти штуки. ширин. ин ҳамин таварнеши зур будааст. упаковкааш зур меомадааст. ина бинед. Да, сейчас выберу, погодь, малявка, давай. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳ худо бошед. бо гурӯҳи ангурова бог бошед.